салому дуруди бепоёни моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони варзиш. Бо таманнои таҳсиятии комилу умри бардавоми шумо шурӯъ мекунем ба хабару гузоришҳои барномаамон. Дар студия Алиҷон Талбаков. дар шаҳри Тошка мусобиқаи байналмилалии оид ба бокс миёни мушзанҳои солҳои таваллудашон 2004-2005 ба хотираи собиқадорони бокси Узбекистон баргузор гардид. Дар натиҷа варзишгарони навраси тоҷик 3 медал, 2 нишони нуқра ва 1 биринҷӣ ба даст оварданд. 2 медали нуқраро ба Тоҷикистон Алишер Саидов дар вазни то 44 кило ва Абубакр Муродов дар вазни то 54 кило оварданд. Дар финал Алишер аз Зикрҷон Умматалиев ва Абубакр аз Бахтиёр Зуҳруллоев ҳар ду аз Узбекистон мағлуб шуданд. намояндаи дигари Тоҷикистон Нурланбек Ерматов дар вазни то 63 кило барои ҷои севум бо медали биринҷӣ мукофотонида шуд. Дар ин мусобиқаи байналмилалӣ 194 варзишгари наврас аз Қазоқистон, Русия, Тоҷикистон ва ҳамаи вилоятҳои Узбекистон ширкат карда аз рӯи 15 дараҷаи вазн барои 15 маҷмӯи медалҳо мубориза бурданд. Зимнан мушзанҳои бузургсоли тоҷик барои дарёфти рохат ба Олимпиадаи Токио 2020 талош карда дар ду мусобиқаи интихобӣ ширкат хоҳанд кард. Нахуст мусобиқаи интихобии Олимпии Осиё Уқёнус рӯзҳои 3 ва 14 феврал дар шаҳри Вуҳани Чин доир мегардад. Баъдан мусобиқаи ҷаҳонии интихобии Олимпӣ рӯзҳои 13 ва 20 май дар Пориси Фаронса баргузор мешавад. Дар сабқати қоравии мардон 6 ҷои аввали вазнҳои 52, 57 ва 63 кг ва вазни 51 кг миёни занон, 5 ҷои аввали вазнҳои 69, 75, 81 кг байни мардон ва 4 ҷои аввали вазнҳои 91 ҷамъи 91 кг миёни мардон ва 57, 60, 69, 75 кг миёни занон ба бозиҳои олимпӣ роҳ пайдо мекунанд. Дар мусобиқаи ҷаҳонии интихобӣ низ вобаста ба вазнҳо варзишгароне ки ҷойҳои аз 3 то 5-ро мегиранд соҳиби рохат мешаванд. дар варзишгоҳи Душанбе арена миёни кӯдакону наврасон мусобиқаи футбол доир гардид. Тафсилоти бештар дар сюжаи омоданамудаи ҳамкорамон. мусобиқаи дохилии муассисаи давлатии мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпия рақами 10 оид ба футболи шаҳри Душанбе байни бозингарони навраси солҳои гуногун тӯли 8 рӯз дар майдони Душанбе арена идома ёфт. дар мусобиқа 12 даста иштирок намуд ки тимҳо ба ду гурӯҳ тақсим карда шуд. бозиҳо ки ба таври системаи даврӣ идома ёфт, танҳо ду дастаӣ аз ҳар гурӯҳ ба ҳаққи иштирок дар марҳилаи ниҳоиро пайдо месохт. аслан ин бозингарон нозикиҳои футболро аз мураббиёни бо таҷриба омӯхтанд ва иштирок дар чунин мусобиқаҳо барои эшон маротибаи аввал набуд, зеро муассисаи зикршуда мусобиқаҳоро пайваста ба муносибати саҳнаҳои таърихӣ баргузор менамояд. ман дар ин мусобиқа ду вазифаро иҷро мекардам, ҳамлагар ва капитанӣ. ман дар ин мусобиқа 10 гол ҳамагӣ задам. ҳамин тариқ дар байни бозингарони солҳои таваллудашон 2005-2006 дастаи Душанбе арена бо тими Локомотив барои ишғол намудани мақоми аввал мубориза бурд. мусобиқа бо амали эҳтиёткоронаи тарафайн сурат гирифт. ҳар як бозингари дастаҳо саъй мекард то дар назди мураббиёни худ ҳунару истеъдоди хешро ба таври хуб нишон бидиҳаду ба ин васила ба ҳаққи шомил дар дастаи мунтахаби мактаб имтиёзеро соҳиб шавад. аммо дар бозии ҳалкунанда бештар кори дастаи арена як омад карду аввалӣ шуда шаҳди пирӯзиро чашид. дар 4 бозӣ ҳамаашро пирӯз шуда ба ғалаба расидем. мо имрӯз дар финал бо дастаи Локомотив бозӣ карда бо онҳо 1-0 пирӯз шуда ман аз партофти ҳамдастам Филик ба задани гол муяссар шуд. дастаи Локомотив ҳам дар мусобиқаи дохилии мактабӣ бозӣ хуб нишон дод. аслан тимҳо то даври ниҳоӣ 4 вохӯриро паси сар намуданд. аз инҷост ки дастаи Локомотив марҳилаи гурӯҳиро бо бартарӣ зиёд ҷамъбаст намуд, вале дар даври ҳалкунанда танҳо як иштибоҳ тимро аз касб кардани зинаи ифтихории аввал бенасиб гардонд. мо роҳ афтода нестем ва баҳс мекунем ва мусобиқаҳои дигар ҷои дуюм не ва ҷои якумро мегирем.
дар байни сину соли 2009-2010 дастаи Арена 1 бо тими айни қувваозмоӣ карда ғалаба намуд. Дастаи Арена 2 дар ин сину сол ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. Ин бозингарон ки 9 ва 10 сол доранд дар майдони футбол аз ҳисоби идора намудани тӯб, зарбазанӣ ва дигар усулҳои маъмули варзиши рақами 1 баҳои баланд гирифтанд. Яке аз онҳо Ромиш Нозимов буд. با معلمم حسنов دلشاد رحمت میگم او مرا به این بازی ها تیار کرده است. من در بازی حمله‌گر بودم و 6 گل به هدف رسانیدم. متخصصان پیشروی فوتبال را در منتظم گذراندن مسابقه‌ها هرچی بیشتر دایر نمودن کورس‌های بازآموزی با دعوت متخصصان از خارج، تأمینات با لوازمات ورزشی و تأسیس دادن اکادمیا و کلوب‌های فوتبالی کودکان می‌دانند. از این رو تأسیس دادن اکادمیاهای فوتبال و کلوب‌ها یکی از بندهای برنامه به تصویب رسیده حکومت جمهوری تاجیکستان در بابت رشد ورزش محسوب می‌یابد. بازیگر دسته دوشنبه آرنا ما امروز در مسابقه بین 2007-2008 بازی کردیم. ما امروز جای دوم رو اشغال کردیم. ما رو افتاده نیستیم که در مسابقه های دیگر ما غالب میبریم. واقعا برای انکشاف دادن و بلند برداشتن سطح فوتبال قبل از همه باید با آموزش و از خودنمایی طرز و اصولهای نو که امروزها در مملکت‌های ابرقدرت راه اندازی کرده شده است توجه خاص ظاهر کرد. با نظر داشته این کاری با صلاحیت مکتب‌های ورزشی که پورا با کودکان و نورسان سر و کار می‌گیرند می‌تواند کار در سمت انکشاف فوتبال دوچند نماید. در این مسابقه اشتراک کرده سزاوار جای سیوم گشتم. من از این رو افتاده نیستم چون که در پیش مسابقه های دیگر هم هست. در آن کوشش کرده سزاوار جایهای نمایان میگردم. من آینده میخوام مثل دست کریم بنزما فوتبال بازی بهترین شوم. طوری که مربیان مؤسسه دولتی مکتب مخصوصی ورزشی ذخیره‌های المپی رقمی 10 اوید به فوتبال ابراز نمودند. فوتبال در تاجیکستان مرحله به مرحله رشد و نموی تازه می‌گیرد و البته برای رسیدن به مرتبه‌های بلند باید کارو از فوتبال کودکانه شروع کرد. به عباره فوتبال کودکانه تکورسی فوتبال میباشد. فدراسیون فوتبال تاجیکستان نیز به‌واسطه به فوتبال کودکانه اهمیت اولین درجه می‌دهد. دلیل این گفته‌ها می‌تواند تشکیل لیگ فوتبال کشور بین نورسان باشد. در فرجام دسته‌های غالب و جایزه داران با جام و مدال و افتخارنامه‌ها قدردانی کرده شدند. دسته منتخب جوانان زیر 19 ساله فوتبال تاجیکستان آمادگی را به مرحله نهایی قهرمانی آسیا 2020 که از 14 تا 31 اکتبر در ازبکستان دایر می‌گردد شروع کرد. با اطلاع فدراسیون فوتبال تاجیکستان با جمع آمد تعلیمی و تمرینی منتخب جوانان تا 19 ساله کشور که در دوشنبه تا 27 ینور ادامه می‌یابد، سرمربی دسته 24 بازیگر، 2 دروازه‌بان، 8 حمایتگر، 9 نیم حمایتگر و 5 حمله‌گر را دعوت کرده است. رقیبان منتخب جوانان تاجیکستان در مرحله نهایی قهرمانی آسیا 2020 توسط قرعه کشی که دیرتر دایر می‌گردد معلوم می‌شوند. در شهر دوشنبه مسابقه شاهمو دایر گردید. سیوژه نوبتی ادامه بخش این موضوع است. در مرکز کودکان و نورسانی ناحیه فردوسی شهر دوشنبه مسابقه شهری اوید به شاهمات بین خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی پایتخت برگزار گردیده ایستاده است. مسابقه روش عنعنوی گرفته همساله در ایام تعطیل بین مکتبچگان گذرانیده می شود. در این سبقت ورزشی نورسان از سن 14 تا 16 ساله بین هم سبقت نموده ایستادند. باید گفت که مسابقه 3 روز ادامه یافته. در آن 144 نفر غالبان دور ناحیوی مسابقه به 4 دسته جدا گردیده میان هم قوه آزمایی نموده ایستادند. مسابقه مذکور با مقصد صیقل دادن تفکر منطقی و انکشاف قابلیت ذهنی خوانندگان، بلند برداشتن مهارت شاهمات بازی، هوسمندگردانی شاهمات بازان نورس، جلب هرچی بیشتری نورسان به بازی شاهمات و دریافت شاهمات بازان بهترین بین مکتبچگان مؤسسه‌های تعلیمی برگزار گردیده ایستاده است.
طول 3 سال می شود که در مرکز اجازی کودکان و نورسان ناحیه فردوسی در محفل شاهمات مشق کرده ایستادم و در بسیار مسابقه های جمهوریوی و شهری اشتراک کرده سزاوار جایهای نمایان گشتم. پیش از این مسابقه کشاج ورزشی عاید به شاهمات برای دریافت جام پیشروی ملت بود که در آنجا نیز اشتراک کرده سزاوار جای نمایان گشتم. برای هر یک اشتراکچی مسابقه هنگام سبقت 1 ساعت وقت جدا گردیده است. ترتیب و گذراندن مسابقه از جانب داوران صاحب تجربه و داوطلبان فهمانیده شده، اشتراکیان از روی نظامنامه پیشنهاد شده عمل کرده قوه و مهارتشان را به همگان نشان می‌دهند. باید گفت که از میان داوطلبان دور شهری مسابقه غالبان معین گردیده و دور جمهوریوی سبقت که ماه اپریل سال روان در شهر خوجند برگزار می‌گردد انتخاب می‌گردند. конфедератсионаи футболи осиё гурӯҳи ҳакамонеро ки бозиҳои бошгоҳҳои футболи тоҷикистон истиқлоли душанбе ва хуҷанди хуҷандро мутаносибан дар лигаи қаҳрамонҳо ва ҷоми конфедератсияи футболи осиё 2020 доварӣ мекунанд таъин намуд. бозии даври дуввуми марҳилаи пешакии лигаи қаҳрамонҳои африка 2020 миёни локомотиви тошканд ноиби қаҳрамони ӯзбекистон ва истиқлоли душанбе қаҳрамони тоҷикистонро ки 21 январ дар шаҳри тошканд баргузор мешавад гурӯҳи ҳакамон аз лубнон бо сарварии ҳусейн абу яҳё доварӣ мекунанд. бозии ҷавобии плей-оффи ҷоми африка 2020 миёни хуҷанд ноиби қаҳрамони тоҷикистон ва ғолиби бозии даври пешакӣ нефтчии қирғизистон аҳали туркманистон ки 26 феврал доир мегардад ҳакамон аз урдун баҳогузорӣ мекунанд. довари федератсияи футболи ҷаҳонӣ аҳмад файсал муҳаммад ал-али сардовари ин бозӣ таъин шудааст. зимнан дастаи истиқлоли душанбе дар бозии санҷишӣ аз бошгоҳи футболи суперлигаи ӯзбекистон қуқан 1912 шаҳри қуқан бо ҳисоби 1-2 мағлуб шуд. ин бозии санҷишӣ дар доираи омодагии қаҳрамони тоҷикистон ба бозии марҳилаи пешакии лигаи қаҳрамонҳои африка конфедератсионаи футболи осиё 2020 бо локомотиви тошканд дар варзишгоҳи дустлики пойтахти ӯзбекистон доир гардид. соли 2019 дастпараварони федератсияи уршуи ҷумҳурӣ дар як қатори мусобиқаҳои байналмилалии осиёӣ ва ҷаҳонӣ ширкат варзида сазовори 47 медали тилло, 17 нишони нуқра ва 47 ҷоизаи биринҷӣ гарданд. гузоришамон дар ин хусус. соли қаблӣ нахустин мусобиқаи расмии байналмилалӣ ба федератсияи уршуи ҷумҳурӣ дар шаҳри санкт петербург гузашт. варзишгарони тоҷик зери роҳбарии самиҷон салоҳиддинов ширкат варзида сазовори 1 медали тилло ва 2 нишони нуқра гардиданд. медали тиллоро Садам Солеҳов ба даст овард. чуноне маълум шуд дар сабқати бозии байналмилалии кӯдакони то 6 сола ҳуқуқи ширкат варзиданро пайдо карданд. ба узви мунтахаби кишвар ашхосе шомил шуданд ки барои аввалин бор қувваашонро дар мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дошта санҷиданд. новобаста ба ин дар муқобили намояндаҳои рус ва қазоқ хуб истодагарӣ карданд. медалҳои нуқра ба Шаҳзод Ҳаитов ва Муҳаммад Тоҳиров мутааллиқ аст. ба иқрори масъули федератсияи уршуи ҷумҳурӣ Самиҷон Салоҳиддинов ташкили сабқати байналмилалӣ дар шаҳри санкт петербург ба ҳукми анъана даромадааст. соли қаблӣ ҳам намояндаҳои тоҷикистон фаъолона ширкат варзиданд. ҳамзамон дар соли қаблӣ дар шаҳри бостонии хуҷанд мусобиқаи осиёи марказӣ баргузор гардид. дар сабқат ба ҷуз мунтахаби тоҷикистон инчунин дастаҳо аз қирғизистон ва ӯзбекистон даъват шуданд. дар натиҷа аксарияти зинаҳои ифтихорӣ насиби варзишгарони тоҷик гардид. аз ҷумла Элеонора Файзова, Нозанин Ҳиматова, Файзиддин Халилов ва дигарон сазовори зинаҳои ифтихорӣ гаштанд. ёдовар мешавем ки Элеонора дар мусобиқаи осиёи марказӣ дар навъи ушу тавлу ва санда мақоми ифтихориро касб кард. дар чандин мусобиқаҳои шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва осиёӣ баромад карда сазовори ҷойҳои намоён шудам. ман дар мусобиқаи осиё шуда гузашт ки ман дар он ҷо сазовори ҳам аз намуди ҳам ушу тавлу, ҳам аз намуди ушу санда баромад карда сазовори ҷои аввал шудам. дигар дастпарвари мураббии ҷавон Нозанин Ҳиматова низ қобилияти хуби варзишӣ дорад. мавсуф дар иҷрои барномаҳои махсуси ушу ки аслан сабку усулҳои гимнастикӣ ва акробатика ба кор бурда мешавад, ҳунару истеъдоди нотакрор дорад. ба гуфти мураббӣ Мавлон Сафаров, Нозанин ҳам қодир аст то дар сабқати бурунмарзӣ ки майдони нангу номус аст аз худ таъссуроти амиқ боқӣ гузорад. соли қаблӣ вай дар чандин мусобиқаҳои хурду калон ширкат варзид. албатта сабқати хотирмону фаромӯшнашавандааш дар шаҳри бостонии хуҷанд доир гаштааст. ба ҷуз шаҳри душанбе фаъолияти ушу дар шаҳри хуҷанд ҳам назаррас мебошад. ҳамин аст ки ҳамасола дар ин минтақа мусобиқаҳо доир мегардад. яке аз дастпаравари фаъоли федератсияи ушу Мирзодалер Хушедзода мебошад.
чемпионати ҷаҳон дар ҷумҳурии мардумии чин бо иштироки беҳтарин варзишгарони сайёра баргузор шуд. Тоҷикистонро дар чорабинии бонуфус даста аз вилояти Суғд намояндагӣ кард. варзишгари тоҷик Хуршедзода Мирзодалер дар сабқати ҷаҳонӣ аз рӯи ушу тавлу ширкат варзид. чуноне маълум шуд, Мавсуф барои аввалин бор ҳунарашро дар чемпионати ҷаҳон нишон додааст. натиҷае ки ӯ манзур кард дар саҳфаи Федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ сабт хоҳад гашт. номбурда дар соли қаблӣ ҳам чӣ дар сабқати осиёӣ ва чӣ мусобиқаи кушоди аврупоӣ ба дастовардҳои шоён ноил шуд. соли қаблӣ мусобиқаи осиёӣ оид ба ушу санда ё худ муҳорибаи хитоӣ дар ҷумҳурии мардумии чин бо иштироки беҳтарин варзишгарони қора баргузор шуд. дар сабқати мазкур Мирзодалер Хуршедзода ҳам иштирок кард. ногуфта намонад ки натиҷаи баланди варзишгарони тоҷик дар чемпионати ҷаҳон аз рӯи ушу тавлу ё худ гимнастикаи хитоӣ ин соҳиб шудани медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ аст. ҳамчунин дар шаҳри Санкт-Петербург мусобиқаи кушоди аврупоӣ баргузор шуд. тибқи иттилои мураббии Мавлон Сафаров, дар сабқати бози аврупоӣ варзишгарони ватанӣ сазовори 16 медали тилло, 10 нишони нуқра ва 13 ҷоизаи биринҷӣ гардиданд. дар айни замон санъати ушу дар Аврупо хело тараққӣ кард. аз ин рӯ дар ҷаҳон ташкил ва гузарондани сабқати гуногун ба миён омада, иштироки ушучиёни тоҷик ҳам зиёд гашт. инҷо метавон чемпионати ҷаҳон дар хитоӣ ва мусобиқаҳои байналмилалӣ дар кишварҳои Русия ва Қирғизистонро ном гирифт, ки ушучиёни мо фаъолона ширкат варзиданд. дар доираи чорабиниҳо бахшида ба соли футзал дар кишвар, ки онро Федератсияи футболи Тоҷикистон эълон кардааст, дар душанбе аввалин мусобиқа оида футзал миёни духтарони то 19 сола баргузор шуд. дар ин мусобиқа 4 дастаи мунтахаби минтақавӣ Душанбе, Хатлон, Хатлон-2 ва шаҳру Навоҳии тобеи марказ ширкат варзид. дар ду бозии аввал дастаи Душанбе бар тими Хатлон-2 ва дастаи шаҳру Навоҳии тобеи марказ бар тими Хатлон бо ҳисоби 1-3 4-3 ғолиб шуданд. тими Душанбе дар боқимондаи бозиҳо низ зафар ёфта мақоми аввалро ишғол намуд. дастаи шаҳру Навоҳии тобеи марказ дар зинаи дуюм, баъдан дастаи Хатлон-1 қарор гирифт. дар ин мусобиқа номзадҳо ба дастаи мунтахаби занонаи зери 19 солаи футзали Тоҷикистон барои ширкат дар қаҳрамонии ҷоми Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ 2020, ки аз 24 то 29 январ дар Душанбе барпо мегардад, интихоб карда мешаванд. ба иттилои дафтари матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон, дар аввалин мусобиқаи қаҳрамонии Кафа 2020 оид ба футзал миёни духтарони то 19 сола дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон, Эрон, Узбекистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Афғонистон ширкат меварзанд. мусобиқа аз рӯи системаи даврӣ дар як давра баргузор мешавад. дастаи ғолиб аз рӯи имтиёзҳои бештарӣ ба даст овардааш маълум хоҳад шуд. дастаи мунтахаби духтарони то 19 солаи Тоҷикистон дар аввалин мусобиқаи қаҳрамонии Кафа 2020 бо роҳбарии сармураббӣ Шерзод Ҷумаев иштирок хоҳад кард. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо аҳли эҷод пешкашатон намудем. дилбохтаи варзиш будану ба ин васила дар таҳким ва ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим саҳми беандоза гузоштани шумо орзуи делинаи мост. хайр, шоду пирӯз бошед.